Як бори дигар салому алейкум, мардуми ютубам, акаса созен, хубен, зинда сарбаланд бошем, бародаром, асадқа. Хулас, бародаром, мошинбозор даем, дидем, уже бегаҳ шидесай, мошинои нархҳои дастрас, арзон ва арзанда жда дорем, тезтара пешкаш шумо кунем. Шумо меҳнатҳоро қадрдонӣ кунед, лайкҳоро бизанед. Чӣ хеле ки медонем, бародаро, дар канали мо шумо сарбозӣ бурнок рафтеста, ки ровно 300 донаи дигар чипташ мондагия. Медонем, ҳама касея дастгирӣ мекунем ва дастгиритон 100%. Рӯзи 25 октябр, соати 8 ба вақт нест, ка дар шаҳри ба ватани худмон финали бозии мошинчиҳо мегзарад. Бародаро, кадоми мошинои фурӯшии нархҳои дастрас дорем, рақамҳои ватсап мо зери навода 558 320 муроҷиат кунем. Адресҳоро мегӯем, биёрем мошинотона, ройгон реклама мекунем, чиста барои дастгирии беҳтаринтон. Салому алейкум, мардум ютубам, акаса созен, хубем. Нексича овардагиан, гарени бад зурай, қоматбаланди хушрӯ, 7 моҳ тонировка дора, 7 моҳ ҳуҷҷат, варианти узбекия. Мошин гарени тозай, гаштиш, равишиш зури бадай, бародаро. Фарош под заказ омадагия, ледай, линзадор, лупа, бародаро. Марамад, як гирду чарх зан, мошин кузовш ба дилпурияй, бародаро. Хеле мақсад даридагӣ, кафидагӣ умуман надора, мошин хеле ситқан тозай. Марамат, ҳолати салон, чхолакҳои хушрӯ, потолокш тоза. Хулас, ду дари пеш электропакета, дарои қафош ручной, бародаро. Коробка боша механик, системаи музикашам гарени зури бадай, мошин гарени сахт тозай. Чор баллон, пачка, диска баллон, ягла хела. Нарх боша, бародаро, 37 000 сомон, боз муомила мешава. Биё, ака, рақамота бугу, ака. 907 78 99 да. Бардаро, кадои мошинои нархҳои дастрас, нархҳои арзандаи зур дорам, биёрен, ройгон реклама мекунем, бардаро. Марҳамат, бардаро, Toyota Axio, сол 2008 сол, нарх гарени арзон, ай 70 ҳазорам поёни поён, бардаро. Хеле нархҳо ред, ки дар канали Топ мошино мешавад. Марҳамат, як иду чарх мезанем, бардаро. Ҳуҷҷату тил дора, ака? Марҳамат, як иду чарх мезанем. Ҳуҷҷат утилизация дора, бардаро. Марҳамат, ҳолати тараф, ҳак ҳолати салонша мебинем. Дар қафо электропакет. Марҳамат, ҳолати салон, салон лата салон. Чор дар электроблокировка, дар бемултиру, кавкавша механик. Ай мошини японкай, бардаро. Биё, ака, капочак шо. Ин як панҷ боша моторуш, як ҳашт. Ҳолати фартуки пеш хе пеш кан тарак задагӣ дора, бардаро. Мақсад страшный ба нест тунҷошам. Нарх боша, бардаро, 63 000 сомон, боз муомила мешава. Рақаму табугака 880 58 4 7. Марама, рақаму зер навода, зан зай, алоқа дабрем. Дигар салом алейкум, мардуми ғарибам, акаса созен, хубен. Марамат, мошинчаи навбатӣ омадагиай, гарени нархи дастрас, кадоми спет кад ошава. Нарх 99 ҳазора, муомила мешава, бардаро. Видеоро нагзанда, бо диққат тамошо кунед. Эскай тоза, оригиналай, бардаро, 7 моҳи тонировка дора, 7 моҳ ҳуҷҷат, утилизация. Эскай тоза. Марамат, як иду чарх мезанем, бардаро. Тана шак краска талаб нест, бардаро. Марамат, ҳолати қафош. Так точкача камтар ҷош, бардаро, танка стараться дорем, навор хубия. Марамат, як ҳолати салонша мебинем, бардаро. Дари қафо электропакет. Марамат, ҳолати салон, чиқолакҳои хушрӯ, люкдор дар мошин, бардаро. Чор дар электроблокировка, дар яктарафа, мултилук, коробкаш боша автомат, бардаро. Люкдор гуфтем, чиқолакҳои хушрӯ, скамейко, лифт. 99 ҳазор сомон, боз муомила мешава. Хулас, биё, рақамоша бугу, ака. 3 та 8 26 4 та 7. Марама, рақамо зер навода, зан зан, алоқа даврони, лайкҳо дастгир обязательно фаромӯш насозед. Ассалому алайкум, як бор дигар, мардуми ғариб, мардуми канали Топ мошино, ҳама касо созен. Даи хиникиҳо монда нашида гаштем. Як рӯз не, 2 рӯз дига уже ба финаламон, бародаро, медроем, ҳама касая дастгирӣ мекунем. Ровно 270 280 донаи дига 100% чипта мондагиай, финалдам наздик шидесем. Бидроем, ҳама касая дастгирӣ кунед. Ба хотири додарактон просто ҳам ки як донаи, ду донаи чипта бихар, парто, диди, дар насиби тақдирет нехали шоҳҷоизҳое меои, айма мебариша. Рақамҳои WhatsApp ба ҳама дастрас 556 320 аст. Салом на чека парто, автоматӣ иштирокчӣ бозӣ мо мешавем. Рафтем, ҳама каса дастгирӣ мекунем. Раҳмат, бародаро. Боз як Lexus RX навбатӣ, соли 2008 сол, бародаро, севними шаш цилиндрай, ду ВД, бародаро. Нархи дастрас, тонировка дора, бародаро. Номерошам номерои хушрӯай. Номероша угадать кунед, комментарияда бинависем, бародаро. Сафеди трёхкомпонент, чор баллон, пачка, як лая хила, бародаро. Марҳамат, ҳолати тараф, як ҳолати қафоша мебинем. Мошин умуман кор надора. Марамоз, як ҳолати салон шо мебинем, бародаро. Салон сиё, бародаро, мебел салон, салон кожаный салон, бародаро, потолок тоза, люк дора. Вин-кодои кузов ҳамаш ҷош да, чор дар электро, блокировка дар ду тарафа, мультируль, рулшам мебелӣ. Коробка боша автомат, монитор калон. Скамейкаи ҳар ди тараф, лифтай сафеди трёхкомпонент гуфтем, бародаро. Нарх боша 113 ҳазор сомон, нархи дастрас, боз муомила мешавад. Рақамҳои ака зер наводай, зан за алоқа даброем, лайкҳо дастгирӣ обязательно фаромӯш насозем. Марҳамат, бародаро, боз як ана Хундай Туқсон, солиш 2016, мошин сборкаи Кореяи, бародаро, мошин гарен тоза, варианти дизелша бачаҳо хоҳиш мекардан, на, марҳамат. Хулас, мошин нав дуромадагӣ, растамошка, утиль, ҳама чиз кардагӣ тайёрай, бародаро, мошин вагонай. Марҳамат, ҳолати қафо, бампери қафо, датчик парктроника, ду груштела. Марҳамат, як ҳолати тарафша мебинем, бародаро. Як ҳолати салончашам тамошо мекунед, чор баллон ягон 80-90 фоиза, дарои қафо обогрев сиденья, электропакет, салон кожаный салон, панорамадор, панорамаш, бародаро, 20 квадрат дига, бесключевой доступ, чор дар электро, блокировка дар, регулировка бокой, ду тарафа мультируль. Хулас, се режима, монитор калон да, зур да, климат контроль, обогрев сиденья, обдув сиденья, бародаро. Биё, капот шо. Раис дан деуна шови ту. Объём мотор, бардаро ҷон, ди ди дизел, бардаро, ҳолати фартуки пеш нозада. Мотор, коробка, кузов, ака мега 100 фоиза, ба дили пур биёи харидорӣ кунед. Нарх боша 140 ҳазор, охири нарх, ака, 140 ҳазор сомон охири нарх. Рақамота бугу, ака. 938 52 43 43. Марама, рақамо зер наводай, зан зан алоқа даброем.